Духтаре ба ҷавоне мегӯяд: ман туро дӯст медорам. Писарак писханд зада мегӯяд: аз кай боз? Духтар мегӯяд: аз вақти туро диданам то вақти мурданам дӯстат медорам. Ҷавон мегӯяд: ман шахсеро дорам, ки аз ту ҳам бештар маро дӯстам медорад. Духтарак бо чашмони ашколуд мегӯяд: савганд мехӯрам, аз ман дида касе бештар туро дӯст намедорад. Агар хоҳӣ худамро мекушам дар пеши ту. Бовар кун, касе туро мисли ман дӯст намедорад. Ҷавон боз хандида мегӯяд: вақте ту надонӣ касе ҳаст аз ҳама бештар маро дӯст медорад. Ман ба ҳама оламиён мегӯям, аз ҳама бештар маро касе дӯст медорад. Вақте ман дар дунё набудам, вақте ман дар шиками модар будам, ӯ намедонист, ки ман сиёҳ ҳастам ё сафедам, зебо ҳастам ё безебам, солим ҳастам ё на. Бар замин модарам дӯст медошт. Оҳиста менишаст то маро дарде нарасад. Оҳиста мегашт то ман худамро осуда ҳис кунам. Оҳиста мехуфт, бо навозиш мегуфт: фарзандам чӣ хел худро ҳис мекарда бошад. Эй азизонам, ба қадри модар ҳастед. Аз ӯ дида касе шуморо дӯст нахоҳад дошт. Модар бузург аст. Шукри Худо, ки дар олам азизу сарваре дорам, некугуфтору хушгуфтору зебо модаре дорам. Чу бошам дар канори ӯ бувад ғам дар канор аз ман, накугуфтору хушрафтору зебо модаре дорам. Тамоми моли дунёро нисори мақдамаш созам, ки аз дунё зи молу зар басе ман беҳтаре дорам. Наметарсам зи печу тоби роҳи зиндагӣ ҳаргиз, ки дунёдидаи омӯзгори роҳбаре дорам. Дар ин дунёяму аз охират ҳам меҳваре дорам, ки дар зери қадамҳояш биҳишту кавсаре дорам, ки дар зери қадамҳояш биҳишту